нишонбои Мадумаров магистранти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров аст. Вай иштирокчии барномаи пешсаф мебошад. Нишонбой 4 роз аз тренинги омӯзишӣ барои соҳибкорон ва лоиҳа бизнесҳо, ки дар Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон гузашта буд, иштирок карда буд. Имрӯз бошад лоиҳаи худро пешниҳод намуд. Нишонбой имрӯз ҳамроҳи гурӯҳ дар назди ҳакамон лоиҳаи омода намудаи худро муаррифӣ намуд. Нишонбой Мадумаров мегӯяд, барои омода намудан ва ё навиштани лоиҳаи худ тақрибан 1.5 моҳ вақт сарфа шудааст. дар роҳи худ мо кам будани мутахассисони соҳаи SMM меган, social media marketing, яъне барои он ки барои ҳар як ширкати масалан барои ҳар як ширкат бояд ин чиз лозим аст. Масалан SMM social media marketing инҳо яъне копирайтинг мешаванд, дизайн ва яъне постер, яъне тариқи интернет. Масалан ҳар як корхона чӣ хел яъне ҳамон аз корхона, аз кораш, аз масалан истеҳсолоташ, яъне чӣ хел барои мизоҷон пешниҳод кардан. муаррифии лоиҳаҳои омода намудаи донишҷӯён барои барномаи пешсаф дар Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон бо парки технологии донишгоҳ бо дастгирии ЮНИСЕФ Тоҷикистон баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур ректори донишгоҳи мазкур ва устодон, намояндагон аз минтақаи озоди иқтисодӣ дар вилояти Суғд, Имон Интернешнл, ташкилоти ҷамъиятии Мир, Алиф Академия иштирок намуда лоиҳаҳои донишҷӯёнро баҳогузорӣ намуданд. Бояд қайд кард, ки лоиҳаи пешсаф дар ҳамкорӣ бо ЮНИСЕФ Тоҷикистон ташкил ва гузаронида мешавад. Пешсаф омӯзишро оид ба эҷоди лоиҳаҳои тиҷоратӣ, муайян кардани мушкилот то тарҳи ҳалро дар бар мегирад. ҳадаф аз чунин чорабиниҳо дар он мебошад, ки пеш аз ҳама мехоҳем, ки донишҷӯён дар вақти холигӣ ба кори эҷодӣ машғул шаванд. На танҳо кори эҷодӣ, балки ба ҳалли он муаммое, ки имрӯз дар ҷомеаи мо вуҷуд дорад, ба онҳо машғул шуда бошанд. Вобаста ба ин мо бо минтақаи озоди иқтисодии вилояти Суғд, ки дар микрорайони сеюми шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст, як гуфтушунид кардем ва дар якҷоягӣ бо минтақаи озоди иқтисодии Суғд мо он муаммое, ки дар субъектҳои минтақа аст, ҳал намудан кӯшиш намуд истодем. Донишҷӯён якчанд бор ба худи субъектҳо рафтанд, аз заводу ташкилотое, ки дар худи минтақаи озоди иқтисодӣ ҳастанд, дидан намуданд ва аз муаммои худе, ки дар он ҷо ҳаст, шино шуданд. дар чорабинии мазкур 11 дастаҳо лоиҳаҳои худро пешниҳод намуда муаррифӣ карданд. Бино ба гуфтаи директори парки технологии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон Абдураҳмон Маҳмудов, баъди муаррифии лоиҳа донишҷӯён, ҷавонон ва гурӯҳҳои фаъолро аз тарафи субъектҳои минтақаи озод, ташкилотҳои ҷамъиятӣ дастгирӣ намуда ба кор даъват менамоянд ва онҳо бо ин васила бо ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. лоиҳаи пешсаф дар якҷоягӣ бо ташкилоти дафтари хазинаи кӯдакони Созмони Миллии Муттаҳид, ки бо дигар забон, бо забони англиси ЮНИСЕФ мегӯянд, амалӣ шуда истодааст. Мо аллакай бо ташкилоти ЮНИСЕФ муддати чанд роз ки ҳамсолӣ мекунем ва ин барномаи хуб, як платформаи хуб барои ҷавонон мебошад, ки онҳо дониши андохтаи худро дар амалият татбиқ намоянд. Дар оянда вақте ки аз ин тренингҳои мо аз чорабинии пешсаф вақте ки студентҳо мегузаранд, на танҳо дар як балки дар тамоми ҳаёти худ метавонанд донишҳои гирифтаи худро истифода баранд. Яъне ки мо дар ҳамин лоиҳаи пешсаф, барномаи пешсаф, пеш аз ҳама ба ҷавонон малакаҳои асри нав, яъне ки малакаҳои асри 21 мегӯянд, ин малакаҳоро ба онҳо меомӯзонем. чорабинии мазкур ҳамчунин тариқи онлайн гузаронида шуд. Тавассути платформаҳои Zoom ва Facebook барои меҳмонон пахш карда шуда, лоиҳаҳои донишҷӯён баҳогузорӣ карда шуд. Менеҷер оид ба рушди кормандони ширкати Фаровон 1 Илҳомҷон Сатторов мегӯяд, донишҷӯёне, ки мехоҳанд дар соҳаи тиҷорат кору фаъолият намоянд, дастгирӣ мекунанд. барои ширкат айни замон бисёртар донишҷӯён ва мутахассисони пешрафта ва болоёқат барои пешрафти фаъолияти кориамон лозим шуда истааст ва мо мехостем, ки бо чунин роҳҳо донишҷӯён ва мутахассисони баланд ихтисосро ба кор ҷалб намоем. мақсади муаррифии лоиҳаҳои таҳияшуда аз ҷониби иштирокчиён ва бо ҷои кори таъмин намудани донишҷӯёну ҷавонон ба ҳисоб меравад. Ҳамчунин дастаҳои ғолиб дар асоси лоиҳаҳои худ нақшаи кори таҳия намуда, даври инкубатсиониро паси сар мекунанд ва дар ин муддат онҳо бо дастгирии ҳамаҷонибаи мураббиён лоиҳаҳои худро амалӣ мекунанд. гузориши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи итлоотӣ Хабар.